як хабар пул ҷамъ кунем иштирок дар шанбегиҳо роҳпаймоиҳои оммавӣ таъмири мактаб ва ҳама он корҳое ки ба раванди таълиму тарбия алоқаманд нестанд барои омӯзгорон манъ карда мешаванд. Ин муқаррарот дар лоиҳаи қонунии Тоҷикистон дар бораи мақоми омӯзгор зикр шудааст ки ҳукумати кишвар онро маъқул дониста барои баррасӣ ва қабул ба парлумон пешниҳод кардааст. Дар лоиҳаи ин қонун нуқтаҳои муҳим аз ҷумла эҳтироми шаъну шараф, дахлнопазирии касбӣ, ҳуқуқу ӯҳдадориҳо, кафолат барои омӯзгорон ва вазифаҳои мақомоти давлатӣ нисбат ба омӯзгор дард шудааст. Ин қонун кай қабул мешавад ҳоло маълум нест, аммо ҳукумати Тоҷикистон тасмим гирифтааст ки бо қабули он мақому манзилати омӯзгорро дар ҷомеа боло барад. ҳамчунин аз ҷалби омӯзгорон ба ҳама он корҳое ки ба раванди таълиму тарбия рабт надоранд ва дар чанд соли охир нигаронии ҷомеа ва шикояти омӯзгоронро ба миён оварданд ба тариқи қонун пешгирӣ кунад. аз Зедмобайл миллионро гир, бурди асосӣ 1 миллион сомонӣ, ҳар моҳ бошад то 30 000 сомонӣ бурд карда мешавад. ҳамагӣ бо 3,5 сомонӣ айди рамзро бихар ва иштирокчии бозӣ бурднок шав. Зедмобайл роҳи то ба 100 миллион. Хабарҳои бештар дар Telegram канали Азия Плюс.